Ассалому алейкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Варзигари тоҷик ҷангори вазни ним сабук UFC Муҳаммад Наимов шаби гузашта ана ҳамин аксро нашр карда чунин суханҳо навишт: рӯзи 6 декабр як қадам ба тахт наздик, иншааллоҳ, вақти Муҳаммад Наимов, навиштааст Наимов. Ва дӯстон, бояд гуфт ки Муҳаммад Наимов муҳорибаи навбатии худро аллакай шаби 6 ба 7 декабр дар турнири калони UFC 323 зидди Майрон Сантос мегузаронад ва муҳорибаи онҳо аввалин муҳорибаи ин турнир хоҳад шуд. худи ташкилоти UFC карди пешакиро нашр карданд ва чӣ гуна ки дида мешавад, турнири UFC 323ро муҳорибаи Наимов зидди Сантос мекушояд. шумо дар Русия тиҷорат доред ё ин ки тиҷорати худро оғоз кардан мехоҳед ва намедонед ки чӣ гуна ИП кушода қонунӣ кор кунед? Пас ҳозир мо ба шумо маълумот медиҳем ки чӣ гуна ин корро карда мешавад. Акнун хориҷиҳо метавонанд тиҷорати худро дар Т-тиҷорат аз Т-банк ба қайд расонанд. Дар он ҷо барояшон ҳалли мусоид ва асбобҳои зарурӣ барои ҳамаи соҳаҳо, аз савдои чакана то сохтмон, ҳамлу нақл ё тиҷорати электронӣ мавҷуд аст. Ба қайдгирӣ бепул аст, ба бонк ҳеҷ чиз напардозед, ҳамаи чиз расмӣ ва қонунист. Аксари вақт ба таври онлайн сурат мегирад, бе рафтан ба идораи андоз ва зуд. Раванди ба қайдгирӣ бошад тақрибан 7 рӯз давом мекунад. Ба шумо маслиҳат дода мешавад ки шакли тиҷоратро чӣ гуна интихоб кунед, системаи андоз чӣ гуна бошад хуб аст ва рамзи фаъолиятро чӣ гуна муайян кунед. Ба шумо кӯмак мекунанд ки ҳуҷҷатҳои заруриро таҳия кунед ва ба шумо мегӯянд ки чӣ гуна андозро пардохт кунед. Барои ба қайдгирии соҳибкорони инфиродӣ RVP ё VNG лозим аст. Пас аз ба қайдгирӣ ба шумо ин имкониятҳо кушода мешаванд: хидматрасонии суратҳисоби бонкӣ барои 2 моҳ бепул, дастрасӣ осон ба маҳсулоти тиҷоратие ки барои шумо кӯмак мекунанд, онлайн муҳосиботи ройгон барои ИП дар зери системаи соддакардашудаи андоз, интиқоли пул ба кортҳои Т-банк то 1 миллион рубл дар як моҳ бе комиссия. Дар Т-тиҷорат барои ҳар як соҳа хизматрасониву асбобҳои зарурӣ мавҷуданд. Барои ба қайдгирии ИП ё JDMM ба ссилкаи дар описания буда гузаред ё ин ки QR-коде ки ҳозир дар экран мебинед скан кунед. Агар тиҷорати худро доред, пас онро дар Т-тиҷорат ба қайд расонед. Тобовӣ ҷангори вазни 61 кг UFC Умар Нурмагомедов гуфт ки муҳорибаи навбатии худро кай гузаронидан мехоҳад. фикр мекунам ки аллакай ҳозир ман арзандаем ки барои камарбанд ҷангум, аммо ин муҳориба ба наздикӣ баргузор намегардад. Барои ҳамин ман пеш аз моҳи Рамазон ки моҳи феврал оғоз мегардад, муҳориба гузаронидан мехоҳам. UFC моҳи январ ва феврал турнир мегузаронанд ва дар яке аз ин турнирҳо ман баромад кардан мехоҳам ва фарқ надорад ки ин муҳорибаи 3 раунда мешавад ё ин ки 5 раунда. Ана баъдан мебинем ки чӣ гап мешавад, гуфтааст Нурмагомедов. Хотиррасон мегӯям ки чанд муддат пеш Умар Нурмагомедов дар муҳориба зидди Марио Баутиста пирӯз шуд ки то ҳамон муҳориба Баутиста 8 ғалабаи пайдарҳам дошт ва Умар ӯро манъ карда тавонист. Инак дӯстон, аллакай рӯзи 5 декабр дар Москва турнири калони ACI 197 баргузор мегардад ки дар он 4 варзигари тоҷик баромад хоҳанд кард. Дар карди пешакӣ Ҳафиз Сакибеков зидди Висенте Варгас ва Искандар Маҳмадалиев зидди Винитсиус Круз. Ана дар карди асосӣ бошад Осимхон Раҳмонов зидди Давид Ҷибилов ва Фаридун Одилов зидди Элмар Гасанов. Турнир аллакай рӯзи 5 декабр баргузор мегардад ва аз соати 15:40 ба вақти Москва ва 17:40 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Барои мухлисони тоҷик ин турнири беҳтарин хоҳад шуд ки мо ба ҳамаи ҷангаварони тоҷик омодагиҳои хуби беосеб ва ғалабаҳои дурахшон орзумандем. Легендаи UFC чемпиони пешина дар 2 вазн Ҷорҷ Сен-Пьер оиди баромади Ислам Махачев фикрҳои худро баён кард. Ман дар майдон будум ва баромади ӯро тамошо кардум ва ин баромади олиҷаноб буд, баромади бениҳоят хуб. Фикр мекунам ки ӯ ҳатто ягон зарбаи дақиқ сар надод. Ин ҳайратовар аст. Бисёри одамоне ки дар он ҷо буданд гуфтанд ки о, ин танҳо ки ғалаба бо қарори доварӯ аст. Касе ки чунин суханҳоро мегӯянд бахшиш, аммо шумо дар муҳорибаҳои омехта ягон чизро намефаҳмед. Онҳо тамоман намефаҳманд ва фаҳмиши чӣ гуна муҳориба гузарониданро надоранд. Баромади Ислам бениҳоят ҳайратовар буд. Бале, ин ғалабаи дурахшон бо тариқи сабмишн ё ин ки нокаут набуд, аммо ба вазни болотар баромадан ва Ҷек Дела Маддаленаро ин гуна шикаст додан ин вазифаи хеле вазнин аст ки Ислам ин вазифаро олиҷаноб иҷро карда тавонист, гуфтааст Сен-Пьер. дӯстон, худи шумо чӣ фикр доред? Ғалабаи Ислам Махачев олиҷаноб буд ё ғалабаи дилгиркунанда? Метавонед фикрҳои худро дар комментария нависед. чемпиони вазни сабуки UFC Илия Топурия зидди чемпиони вазни нимёна Ислам Махачев барои камарбанди нав ҷангидан мехоҳад.
агар ки UFC ба ман иҷозати ба вазни нимёна баромадан ва бо Ислам ҷангидан надиҳанд, пас ман бо Пэдди Пимблейд меҷангум. Муҳориба бо Ислам дар сеюм вазн ин воқеатан чизе ҳаст ки ба ман писанд аст. Шояд ман ба наздикӣ муҳориба мегузаронам ва баъд тобистонӣ онҳо ба ман иҷозат медиҳанд ки ба вазни нимёна баром ва барои сеюм камарбанд ҷангум. Ё ин ки шояд онҳо камарбанди наву паунд дар вазни 74 килограмм месозанд. Фикр мекунам ки ин чиз таваҷҷӯҳи бисёриҳоро ҷалб карда метавонад ва тамошобинони нав меорад, гуфтааст Топурия. Ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинед, Топурия Арманро рақиби навбатии худ намебинад. Пимблейд ё ин ки Махачев зидди яке аз онҳо ҷангидан мехоҳад. Ана худи Арман бошад, шаби гузашта Илия Топурияро таҳқир карда чунин суханҳо гуфт. Илия тарсончак аст. Ӯ ба назди ман омада маро ба оғӯш гирифт ва акнун мегӯяд ки ӯ маро шапалоқ зад. Агар ки ӯ маро ба шапалоқ зад, пас чаро ки ман хандидам? Ман дар худи ҳамон ҷо ӯро мекуштам. Агар ягон кас ба ту шапалоқ занад ва ту ягон кор накунӣ, пас ту мард нестӣ. Ту тарсончакӣ. Ту дар зиндагӣ ҳеҷ кас нестӣ. Ман оиди ин гап задан намехоҳам, гуфтааст Царукян. Ва дӯстон, албатта ки ин шапалоқ набуд ва ҳатто дар навор ин чизро дида мешавад, лекин ҳамин гуна Илия Арманро ғазабнок карда тавонист ва ин чиз як қисми бозии Топурия аст. дӯстон, чӣ гуна ки аллакай ба ҳамагон маълум аст, Нурулло Алиев дар Қатар дар муҳориба зидди Шемрок ғалаба ба даст овард ва гарчанде ки ғалабаи ӯ ба боварӣ буд, лекин пайдо шуданд баъзе нафарон ба монанди Камил Гаджиев ва боз дигарон, ки ба фикри онҳо сеюм раунд наздик буд. Биёед ҳозир корди доварони ин муҳорибаро мебинем, ки онҳо ин муҳорибаро чӣ гуна баҳо доданд. Чӣ гуна ки худи ҳозир дар рӯи экранҳоятон дида истодаед, ҳар се доварон се раундро ба пуррагӣ ба Нурулло Алиев доданд. Яъне аз се довар ягон таш, ягон раундро ба Шемрок додагӣ нест. Нурулло ҳам дар стойка, ҳам дар клинч ва ҳам дар замин аз рақиб дида бартарӣ дошт ва ғалабаи ба боварӣ ба даст овард. Баъди ин ғалаба Нурулло гуфт ки орзуи ӯ муҳориба зидди Пэдди Пимблейд дар Англия аст, яъне дар кишвари Пимблейд, ва ҳамчунин Алиев қайд кард ки баъди аввалин муҳорибаи худ ба Пэдди визв дода буд. Ва дӯстон, дар ҳақиқат Нурулло баъди аввалин муҳорибаи худ дар UFC ба Пэдди визв дода буд, ки ҳамон вақт на Пэдди ва на Нурулло дар рейтинг набуданд, лекин ҳозир Пимблейд дар баландии рейтинг қарор дорад ва албатта ки UFC муҳорибаи ӯро зидди Нурулло ташкил намекунанд. Лекин дӯстон, дар оянда мо чунин муҳорибаро дида метавонем, чунки ҳам Нурулло ва ҳам Пэдди ҷавонанд ва дар ояндаи наздик онҳо дар рейтинг ба якдигар наздик мешаванд ва шояд ана ҳамон вақт мо ин муҳорибаро мебинем. худи шумо дӯстон чунин муҳорибаро дидан мехостед ё не? Метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.